салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо овораи 9 километр. Ҳама каса созен, хубен тенчен. Гӯш кинен чӣ мегӯм. Дӯстони азиз, канал дорем, монетизатсияш гиронай, 3000 подписчик дора, пин-код дора ва дар шоташ $94 пул дора. Кадоми харидори конкретна дар ин рақамҳо занг бизанен, алоқа мебироем. Нархаш 45000 зато ин канал стоит ҳамин нарх. Даже қимат места хай мо арзон фурӯхтесем, барое ки соҳибаш винуждинай. карта мезани плюс синмат мекунӣ. Ҳамин $100 карта мезани синмат мекунӣ. Тамом. Иҷода ягон чиз дада мекунӣ. Соат, шавак, ҳеҷ дар кунесай. Монетизатсия гиронай, қоида ви чотка, фақат видеои хуба тенҷа мепартоӣ, ёки эфиро мекунӣ, ягон чи барнома мекунӣ, намедонам чӣ кор мекунӣ. Короче, просмотри девона мегира, пула кор кардесай, қоида ви чотка, сума кор ку ҳар моҳ. Агар просмотри девона бигирӣ, ҳар моҳ ҳеҷ кор накунӣ, $300, $400 кор мекунӣ. боқӣ худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Инами рақамҳои дар хатти алоқа интизорем шуморо.